бахшида ба ҷашни наврӯзи фархундапай аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ дар ҳамдастӣ бо соҳибкори маҳаллӣ роҳбари маркази савдои суруш Раҷабалӣ Ғуломов тӯи суннатии 100 нафар кӯдакон аз оилаҳои ниёзманд ба таври дастаҷамъона гузаронида шуд. масъулини мақомоти иҷроии маҳаллӣ ва дигар иштирокчиён таъкид доштанд ки ҳамаи ин тадбирҳои иҷтимоӣ дар доираи дастуру ҳидоятҳои хайрхоҳонаи роҳбарияти олии кишвар роҳандозӣ мегардад. соҳибкорони шаҳри Турсунзода бо дастгирии раис шаҳрамон зиёда аз 100 нафар фарзандони оилаҳои камбизоатро тӯи хатнасорӣ карда истодаем. мо ба ин кӯдакон умри дароз, ризқи фароз орзумандем. дар оянда мехоҳем ки ино ба камол расанду ба ватани худ хизмат кунанд. модарон аз ин иқдоми неки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва соҳибкорон изҳори миннатдорӣ намуда иброз доштанд ки маблағи барои гузарондани тӯи суннатии захиранамударо барои аз худ кардани донишҳои замонавии фарзандашон сарф хоҳанд кард. миннатдорем аз ҳукумати шаҳр, аз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки фарзандони мо оилаҳои камбизоатро имрӯз ба тӯи суннатӣ таклиф карданд. аз номи ҳамаи падарон, модарон ба ҳукумати шаҳр, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдории худро баён мекунем. дар деҳаи шунуки ҷамъияти деҳоти Қаратоғ низ соҳибкорони маҳаллӣ баробари ҷашн гирифтани Наврӯз кӯдакони оилаҳои ниёзмандро тӯи суннатӣ карданд. ҳадаф аз роҳандозӣ гардидани чунин иқдомҳои неки ҷавонмардӣ пешгирӣ намудани ҳар гуна сарфу хароҷотҳои беҳуда ва дар ин замина беҳдошти сатҳи зиндагии аҳолӣ мебошад. мо як қатор соҳибкорон тасмим гирифтем ки аз оилаҳои камбизоат 10 нафар фарзандони ҳамон одамонро хатнасур кунем. дар оянда нақша дорем ки раҳҳои байни деҳаро мунфарш кунем. обро аз тарафи ҳамин соҳибкорони маҳалламон бо дастгири соҳибкорони маҳалла як 54 нуқтаи об ташкил карда шуд. воқеан солҳои охир чунин амалҳои нек ва ташаббусҳои хайрхоҳона дар мамлакат аз ҷониби соҳибкорон ва шахсони саховатпеша бештар ба назар расида шахсони ниёзманд пайваста таҳти ғамхории давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мегиранд. Хуршед Алимов, Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Турсунзода барои барномаи Иттилоъотии Навӣ.